ассалому алайкум. ҳозир мо оиди беҳузурии дил суҳбат мекунем. беҳузурии дилро шӯридани дил ҳам мегӯянд. он ҳолатест меъдаро ҳодис мегардад ба сабаби рехтани ягон хилти сӯзанда ба он, ки гӯё онро мефишорад. пас чӣ бояд кард? хӯрдани писта беҳузур беҷо шудани дилро ислоҳ мекунад. баъд ҳар рӯз манам як чанд рӯз ҳар рӯз манам пудинаи даштӣ ҳамин ҳозир мо нав лаби ҷӯйбуд чиндем. манами ҳама ҷода қариб ки ҳаст. манами пудинаи даштиро ҳар рӯз 5 грамми ҳаминро куфта бо об фурӯ бурдан беҷо шудани дилро шифо мебахшад. баъд дигар ҳамин ки хӯрдани биҳии ширин беҳузур шудани дилро таскин медиҳад. ҳамчунин ҳамин бӯйидани ҳар нави биҳӣ беҳузур шудани дилро қатъ мекунад. дигар ҳамин ки манами лимучои ширина ошомидани лимучои ширин беҷо шудани дилро таскин медиҳад. баъд хӯрдани сиёҳдона 2-5 грамм беҳузури дилро ислоҳ мекунад. дигар чи ҳамин ки тавсия ки манами олуболу хӯрдани олуболу беҳузур шудани дилро ки аз сафро яъне аз талха заҳра ҳам мегӯянд бошад дафт мекунад. дигар чиз ҳамин ки манам пиёзро бо сирко пухта ва ё дар ҳамин сирко тар карда хӯрдан беҷо шудани дилро ки аз ғалабаи талха бошад ва ё балғам дафт мекунад. дигар чиз ҳамин ки ҳар рӯз агар хӯрдани 50-100 грамм туршак мегӯем, манами шавил русишқатӣ, ҳамин беҷо шудани дилро ки аз талха бошад нес мекунад. баъд манами қаранфури гардан русишқати гвоздика ман ҳамина агар ҳар рӯз 2-3 грамм ҳамина куфта бо об агар ошомидан дар кор, ҳамин беҷо шудани дилро дафт мекунад. баъд дигар тавсияи мо ҳамин ки мана садбарги сафед мана аҳамият дода бошед. бисёре аз ҳамин тавсиёда ҳамин садбарг бахусус садбарги сафед тавсия мешавад. ман ҳамин садбарги сафеда 20 грамми агар ҳамина куфта бо об агар мо истеъмол кунем, яъне нӯшем бо об ҳамина якҷо як куфта 20 грамми ҳамин беҳузурии дилро нес мекунад. боқӣ дар амони худованд бошед.